мардуми мусалмон ҳамин рӯза фарз гардид. фарзияти рӯза аз соли дуюми ҳиҷрат буд. дуюм соле ки паямбармон мадина омаданд, яъне баъди 17 ё 18 моҳ мегӯяд, ана ин рӯза бар ҷамеъи мусалмонҳо фарз шуд. аввалин рӯзаеро ки мусалмонҳо гирифтанд, бародарони азиз ва гиромӣ, ин ба 26 моҳи феврали 624 мелодӣ ки рӯзи якшанбе мувофиқ меяд, ба ҳамин рост омадагӣ буд ки ана паямбармон то охири умрш 9 бор рӯза гирифтанд. Яъне ҳамин баъди 9 бор рӯза гирифтанд, ҳазрат дигар умршон ба 63 расид ва аз дунё гузаштанд. ҳамин 9 соли рӯза доштанаш 5 соли ҳамин 29 рӯзӣ гирифтагӣ аст ва 4 соли ҳаминра истифодаи укол. хоҳару бародарои азиз, иҷозат аст ин укол хо дар мушак бошад, хо дар пӯст бошад, хо дар гӯшт бошад, ҳатто дар ҳамин вена ҳам ки бошад, фақат эҳтиёт аз ҳамон уколҳое ки қувватдиҳандаанд. мақсад дар организми одам вақте қувват мебахшад, мисли ҳамин глюкозаворӣ, аз ҳаминаш эҳтиёт кунен. дигар ҳар уколе ки шумо мисол мегзаронен, хо барои табобати дандонотон бошад, хо барои мисол паст кардани таб бошад, ё барои мисол поён бурдани фишори хун бошад, ҳар уколҳое ки бошад, фақат қувватдиҳанда набошанд, ҳичи боки надорад. иҷозат аст ки шумо аз инҳо мақсад истифода баред. рӯзадор будему, яке ба беморӣ занона мубтало шид. мақсад нисфи рӯз рӯзадор буд, яке аз нисфи рӯз ӯ тараф мисол ба ҳамун бемории занонаш мубтало шид. оё ҳамин метавонад ки рӯзаро давом диҳад? Не, инҳо наметавонанд. вақте дар ҳолати ҳайз ё дар ҳолати нифос, агар касе рӯза ҳам ки гирад, рӯзаш ҳисоб намехӯрад. шумо ки сиҳат шуден, намозҳотон назди аллоҳи меҳрубон бахшида шудааст. агар 3 рӯз, камтарини бемории занона 3 рӯз аст, аксараш 10 рӯз аст. аз 10 рӯз зиёд агар яке хун омад, ӯро дар шариат истиҳоза мегӯянд. дигар дар ӯ ҳолат ӯ узре ҳаст ё беморӣ ҳаст ки дар дохили шумо аст. шумо дар ӯ сурат рӯза дошта метавонед. вале дар ин давоми аз 3 то 10 рӯза шумо рӯза нагиред ки ҳам гунаҳгор мешин, ҳам рӯзаҳотон ҳисоб намехӯрад. вале баъди сиҳат шудан шумо ин рӯзаҳоро дар ғайри моҳи рамазон қазо медоред, вале намозҳотон аз гардантон соқит аст. ҳар касе ки агар дар моҳи мубораки рамазон дурӯғ гуфтана қатъ накунад, ғайбат кардана қатъ накунад, ҳақорат кардана қатъ накунад, бар нисбати як бародараш тӯҳмату гумонҳои бада тарк накунад, аллоҳи меҳрубон гуфта будааст ки дигар барои ман ҳоҷат нест ки ту хоҳ таом мехӯрӣ, хоҳ мақсад аз нӯшобаҳо менӯшӣ, дигар ихтиёр дар дасти худат. яъне он подошу савоберо ки ман хостам бар ту тиям, сад афсӯс ки ту бо ин рафторҳоу кирдорҳои бисёр зишту нодурусту ту мақсад он савобҳоро ва он аҷрҳоро аз даст додӣ. ҳатто ҳадисе ҳам дорем ки ассавму ҷуннатун мо лам яхруқҳо. рӯза сипар аст модоме ки шумо ин сипара нашиканед. яъне маънош ин аст ки шикастанаш анамин роҳи нодуруста дар моҳи рамазон интихоб кардан ва дар ин моҳи рамазон дурӯғ гуфтан, дар ин моҳи рамазон бераҳмию беинсофӣ кардан, ин шоистаи одами рӯзадор нест. бародарони азиз, аз ин лиҳоз бин шартҳоро ҳам дар дохили ҳадис пайғамбари нозанин гӯш зад мондорад ки мабодое ба ин корҳо даст назанед ки шумо аз ин бисёр подоши бузург, бародарои азиз ва гиромӣ, маҳрум мешин. ҳатто бин дар давоми ҳадис мегӯяд фаин собаҳу аҳадун ав қоталаҳу фалякул инни соим, инни соим. ҳатто чӣ қадар оддӣ ва сода мегӯяд, агар як нафаре шуморо ҳақорат кунад, ҳатто шуморо иродаи куштан дошта бошад,
شما در عوضش برادر عزیز میگد هیچگاه حقارت نکنین، بلکه جواب تو بر او آدم این باشد این صائم، من روزدار هستم. برادران عزیز و گرامی، انشاءالله فکر میکنم که این سخنهایی را که از حدیث قدسی برای شما بیان دارم انشاءالله شما را درک میکنین و در این ماه مبارک رمضان هیچگاه مقصد به این بی اهمیتی راه نمی